бовар кунен хеле акция ягон ҷода нест духтаро нигоҳ кунен ин ами курто ҳамаш вишивка дорад гулчош ҳамаш вишивка чанд расветкаи фасонай бори гуанжовая беҳад куртои фасони 280-300 сомонай 99 сомон кардаган успед кунен духтаро серишам бинен сафедшам бинен чӣ хушрӯчаян ва бо материалшан мегин духтаро аҷоиботай материалакаш нигоҳ кунен вишивкаи ҳама гулош нархаш 99 сомон то охири навора тамошо кунен ман ай моделакоям ҳамаш 99 сомон шудагай успед кунен духтаро сафинур биёен омада наметонен бинависен доставкатон мекунанд ваданасос доми ёвар марамат ира бинен духтаро сафинур мағозаи сафинур духтаро инамҷа чизе мебинен инами қисм ҳамаш 99 ёшама ина марамат инами ғавсакои фасони асеням 99 сомон шудагай куртакои хушрӯе ки бисёриё мепурсанд мана ино гулои ипекианку иёшам 99 сомон бо иё хубиш медонен дар чиай духтаро вишивкая ира инами гулоку ҳамаш вишивка рафтагай 99 сомон акцара акцияҳош гуфти гапо дар мағозаи сафинур тамоша бино баданасос омадагем доми ёвар мағозаи сафинур бори чандум шуд ман иҷара навор мегирам духтаро аксияи зуре кардестиян успед кунен бовар кунен ку двойкачошон ай 99 сомон сар меша куртои фасоншон ай 99 сомон сар мешава инчунин бархитои хушрӯра медонен чанд сомон кардаган 699 сомон куртои дубай бо доранки 399 сомон хулоса ҳамаша ман ҷудогона навор мегирам пешниҳод мекунам тамошо кунен боварӣ дорам ки маҳқултон мешава ира нигоҳ кунен охир тамоми намуди борода акция рафтестая рақамҳо ҳаст дар экран чизе маҳқултон мешава скриншот кунен партоен ина дождикои фасона чанд кади 400 сомоне вай 400 сомон марҳамат бовар кунен духтаро хеле нарх ягон ҷода нест охи нигоҳ кунен хушрӯгиша инами двойкачора диден кам мондагай расчототона бигирен 99 сомон инами хе двойкаи фасони хушрӯ ҳамагӣ 99 сомон ман ай моделака бинен туничка ишам 99 сомон духтарако успед кунен ҳамагӣ 99 сомон шид дар сафинур нигоҳ кунен ина меоям ҳамаш двойкай сезоншон омад духтаро мековена меёвен ина 99 сомоне ки дар 99 сомон ҳамхели двойкаи фасони 350 соматон метия ина марамат ишам 99 сомон ваданасос тамошобино доми ёвар мағозаи сафинур плакачон астай ба осонӣ пайдошон мекунен мана ихе куртоҳои лапша мепурсанд бисёриё ина лапшаҳои фасон 99 сомон марҳамат духтаро борора ира нигоҳ кунен охи ира бинен чихе хушрӯай 99 сомон борора беҳтарини беҳтаринош бо нархи арзон дар сафинур шумо метавонен пайдо кунен ина ино двойкачо 450 сом будан 200 сомон шудаган мана нигоҳ кунен охи чихе необычнякан фасонакан диден нархошон 200 сомон и моделако марамат ира бинен охи 200 сомоне и качествора бинен вообще супер ай бовар кунен зури бадай аку хушрӯгии болопӯшак бинен духтарако нигоҳ кунен инами болопӯшак 2000 бори алманалай 2000 сомон буд ду расветкаш мондагай духтарако нигоҳ кунен акция эълон кардаган сафинурда 999 сомон марама духтаро беҳад бори фасони хушрӯи боияй ина барои туй рафтан барои ягон ҷо рафтан беҳтарин вариантай ина биёен харидорӣ кунен омада наметонен нависенша доставкатон мекуна 999 сомон бори 2000 алманал марамат ваданасос доми ёвар мағозаи сафинур ай зарчам астай духтаро бинависенша бо расмиша мепартоятуна акцияи зур акцияра акцияош рафтестай дар сафинур духтаро успед кунен даётон астай инам хеле куртои 350-400 сомона акция кати буд ҳозир медонен чанд сомони шидагиай 99 сомон камуш мондагиай духтаро размер мондагӣ нест 99 сомонӣ кардагиан ҳозир нигоҳ куненда чӣ қабуракои фасон дора кадомеша мебинен ами кадрда мана 99 сомон шокош духтаро мағозаи сафинур дар ваданасосай доми ёвардая духтаро ина якум ошёнада ини киртакоша бинен чихе хушрӯвакай ҳозир сезоншоная маечняки хеғавсаки хушрӯвак 99 сомон мана иш паплин 99 сомон успед кунен анами нархҳои беҳтарин кати омада харидорӣ кунен ина ино турецки туничкаян размерои калунакай ядона монда будад 99 сомон ҳамишам духтарако марамат биёен бинен харидорӣ кунен
агар духтаро ҳози як нархтон мегум ку дар Дубай ин нарх нестай нигоҳ кунед лекин мағозаи Сафинурда ҳаст аламхе бархтои фасони Дубай бори 1500 медонед чанд сомон шудагай 799 сомон ина марҳамат каседа дар кураи чандтаи дорӣ кам дора некем духтаро ду размери мондагайда хулоса нигоҳ кунед иш ҳастай аз ҳисобе ки кам мондагай барои ҳаваи ин нархай духтарако марамат нигоҳ кунед дутая азиш мондагай дутая азиш ин минош боша бо 699 сомона ё 799 ино 699 бори 1200 1300 сомона ина мекирта ина нигоҳ кунед охи духтаро ай ё яктаи будай диден духтаро успет кунед бори навуш медурай барои ҳаваи чӣ боре дора ҳози акция калони калонша кардаги ай Сафинур марамат духтаро доставка доранд хоҳен биёен аз пеш бинен бура хоша вадан асос доми ёвар вай ва ира бинен шифон комбахтои фасони чиста 1000 чанд смай вая 699 сомон марамат духтаро ана ин модела бинен охи митискай тоза 699 сомон кори дастӣ рафтагай мана цвечам ҳастай духтаро марҳамат вадан асос доми ёвар мағозаи Сафинур ака духтаро ина ин модела бинен ия модели қиматияй иям беҳад хушрӯчаяй нархш бошад инами 699 сомон боракое ки кам мондагай инино бо комбинированиан диден бархту шифон комбахт ҳамаи ҳами борои қимати оригинал дар Сафинур арзон шид ками камаш мондай духтаро успет кунен дутаи 3 дона ҳамагӣ мондагиай халифа коллекшнай нигоҳ кунен бархтое ки 1200 сомон буданд киртои фасон медонен чанд сомон шудагиай 699 сомон лекин ками камаш мондагиай марамат духтарако успет кунен ҳози то охири навора тамошо кунен бисёри бурако акция шудагиай як буракак ҳамира бинен охи аҷоибота ира бинен ҳарир мақсудай материалаш диден фасониша 699 сомон боре ки инами 1000 сом буда 900 сом буд ҳозир 699 сомони шид марамат мағозаи Сафинура ҳама медонад духтаро аз ҷа ман авор бисёр дорум ина марамат духтарако боз ҳам аксияҳои грандиозни сар додагиян биёен бинен харидорӣ кунен вадан асос доми ёвар духтарако якм ош ё на бинен мағозаи Сафинур иҷода медонен бо чи акция шудагиай инами ипекои фасони 1000 чанд сомако медонен ҳамагӣ 599 сомон шудагиай бовар мекунен борошон ҳамаш арзон шудагиай успет кунен бовар кунен духтаро киртои 1200 сомона арзон шид кам мондагай аз ҳамин сабаб арзон кардаган ипекои металлик духтаро 1200 сомон будан 599 сомон шудаган бигарден ҳама ҷора бинен ҳам и бори эксклюзивай ҳар ҷода нест бо куҷоида диден ин нарх нестай тамошо бино 599 сомони чӣ намуд ипеке мебинен дар мағозаи Сафинур аксияи грандиозни рафтестай успет кунен биёен бинен харидорӣ кунен духтаро касе омада наметона бинависен доставкаям доранд хичон ҳамино ҳамаш ипекои Дубая на борои оригинал мана марамат каседа дар корай вадан асос доми ёвар инаҳа бори Туркию бори Дубай духтаро вадан асос доми ёвар мағозаи Сафинур мана нигоҳ кунен чӣ хушрӯчаан ино ҳамагӣ 599 сомон шудагай духтароне ки бурд мекунен ипегир бошен ку биёен аз ами моделаку бигирен ку бурд мекунене ино материалаш худаш медонен 850-900 сомонай мана нигоҳ кунен аҷоибот хушрӯ иҷода ҳозир 599 сомонӣ додастиянд марамат ишаишда фасон ҳамаш борои оригинал доставкаям доранд духтарако ина касе ки омада наметона бинависен доставкатон мекунанд бинен интихоб зиёдай духтаро борои киёзи мебинен духтаро то охира тамошо кунен аз нархи Дубай даям арзон шудагай ванклифтои оригинал тамошо бино 399 сомон инами куртоҳо ҳамаш бори Дубаяй ина марамат иҷа ози бархтам аста ина нигоҳ кунеда чӣ хушрӯчанд бархтам аст то охири навора бинен ҳамаш 399 сомони шудагай успет кунен инай болопӯша нигоҳ кунен охи духтаро кори дастӣ рафтагай аҷоибот хушрӯвай ҳамагӣ 399 сомон дар мағозаи Сафинур тамошо
тамошобино Сафинура ма бисёр навору мегирам медонанд духтаро нигоҳ кунен охи як буракак ин модели хушругиша бинен ҳамаги 399 сомоне чихеле гуфтестам аз нархи Дубай да арзон инаи бархтои комбинированиро дидан чихе хушручан ҳамиёшам нархош духтаро 399 сомон шидагай ва дан асос доми ёвар тамошобино ире бинен охи ишаишта хушру мағозаи Сафинур анамино ҳама ҳакаш 399 сомон шид ва якоша бинен духтаро ҳамаш кори дастӣ рафтагай моделҳои новинка фасонои хушрӯ аз сабабе ки як таи дутаи мондагия ина нигоҳ кунед ки хушрӯчай аз ҳисобе ки як таи дутаи мондагия 399 сомонӣ аз нархи Дубайам арзон додастиянд рақамашон ҳаст касе доставка мехоҳам марамат муроҷиат кунен баъдан аи крепо ҳастай ку крепои вай тамошобино амираро диден анами амиро 700 сомон кам нестай лекин ҳамишам 399 сомон шид марамат духтаро Сафинур ҳамаи шумора интизорай